мехоҳед шабакаҳои моро дастгирӣ кунед, метавонед аз мутахассисони касбии шабакаи ҳикмат графикаи видеоӣ дархост кунед ё тарҷумаи матнҳо аз забонҳои англисиву русиву арабӣ ба тоҷикӣ, сабти касбии овоз ва дубляжи наворҳо. ҳамчунин метавонед рекламаи молу маҳсулоти худро дар шабакаҳои мо ҷой диҳед. барои маълумоти муфассал ба WhatsApp ва имо навишта кунед. дастгирии шумо баҳри беҳбудии фаъолияти мост. барои чӣ одамон ва дигар организмҳои зинда наметавонистанд ки аз дигар приматҳои оддӣ пайдо шаванд? дар ин ҷо ду санади ғайримантиқӣ вуҷуд дорад. якум ин ки ягон далеле вуҷуд надорад ки ҷиддияти рушди эволюсиониро исбот кунад. зери гуфтаи рушди эволюсионӣ аз як шакл ба шакли дигар гузаштанро дар назар дорем. олимон ҳеҷ гоҳ инро тасдиқ накардаанд ва ё ҳатто як далели исботи гузариш аз як намуд ба намуди дигарро наёфтаанд ва ин ҳама танҳо тахминҳои беасос мебошанд. пас чӣ хел атеист метавонад ки ба далелҳои тахминии беасос бовар кунад ва далелҳои қавии бадин асос ёфтаи моро инкор кунад? мутобиқи мафҳуми маҷмӯи камтарини генҳо, ҳеҷ ягон ва ҳатто соддатарин мавҷудоти зинда наметавонад ки адади генҳояш аз 200 кам бошад. маҷаллаи табиат дар гузориши худ аз 6 январи соли 2006 изҳор дошт ки мо ҳеҷ гоҳ наметавонем аз ҳудуди 397 ген поён рафта бошем. танҳо барои истеҳсоли энергия ҳадди аққал на камтар аз 6 ген лозим мешавад ва ҳатто бо нурасоии ҳамагӣ як ген ҳуҷайра энергияро истеҳсол карда наметавонад ва айнан ҳамин тавр ҳар як функсияи асосӣ шумораи камтарини генҳоро талаб мекунад. олимон муайян карданд ки микоплазма дақиқтарин мавҷудот дар рӯи замин аст. он дорои 468 ген мебошад ва ҳар яке аз ин генҳо дорои сафедаҳои мураккаб мебошанд ки онҳо метавонанд дар атрофи 1000 то 10000 аминокислотаҳо бошанд. аз ин рӯ агар шумо 10 миллиард пораи маълумотҳои махсус дошта бошед, пас ҳар як пораи ин маълумотҳо дар ядроҳои ҳар як ҳуҷайраи шумо барои иҷрои вазифаи дақиқан муқарраршуда ҷойгир шудаанд ва ё ин ки барои истеҳсоли 11000 пораи маълумот. пас шумо барои худ ганҷинаи азимеро дар шакли иттилооти махсуси ногаҳон амалишуда пайдо кардед. атеистон хаёл мекарданд ки мавҷудотҳое буданд ки аз миқдори сифр генҳо ба вуҷуд омадаанд, вале назарияи маҷмӯи камтарини генҳо ба хаёлоти онҳо нуқтаи анҷом гузошт. аён аст ки тамоми мавҷудотҳои зинда аз лаҳзаи аввалин дар асоси функсияи мураккаб ба вуҷуд омадаанд. از آنچه راضیتان دادیم در راه الله صدقه کنید پیش از آن که یکی از شما را مرگ فرا رسد و بگوید ای پروردگار من، چرا مرگی مرا اندکی به دیرتر نینداختی تا صدقه دهم و از شایستگان باشم؟